ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз дар хонаи интернати ноҳияи Ёвон ва дар арафаи моҳи мубораки Рамазон ба хонандагони ин мактаб бо дастгирии яке аз соҳибкорон аз тарафи хонаи дониш ки устод Саидмурод Давлатов таъсис намудааст, китобҳо ҳадия карда шуда ва инчунин як вохӯрӣ семинари хеле хуб баргузор гардид. Дар семинар оиди барномаи хонаи дониш, ҳадафи он ва манфиати он ба ҷомеаи имрӯза, махсусан ба кӯдакон ва инчунин дар бораи китобҳои устод маълумотҳои кӯтоҳ дода шуд ва дар охири ҷамъомад ба хонандагон китобҳо ҳадия карда шуда ва инчунин ба фонди китобхонаи ин мактаб интернат тамоми нусхаҳои тоҷикӣ ва русии китобҳо ҳадия карда шуданд. Аз ин семинар хонандагон хеле ба ваҷд омада хурсандиам карданд ва иқдом гирифтем ки барои ин хонандагон намоиши филми аз миллион якеро низ ба маърази намоиш гузорем, то ин ки кӯдакон ғизои маънавии худро хеле бой гардонанд.